افراد فرصت‌طلب و جنایت‌پیشه واسطه‌های نقلیاتی در نزد بیناهای استقامتی بنظارت گذاشته را همچون هدف آسان برای عملی ساختن مقصدهای جنایتی استفاده برده با شکستن آینه از داخل автомашинаҳо маблағҳои пулӣ ва дигар молу ашёҳои арзишмандро равуда ба шаҳрвандон зарари пулӣ ва молӣ мерасонанд. Чандест дар ҳудуди шаҳри Душанбе мавриди дуздӣ қарор гирифтани пулу моли шаҳрвандон аз дохили автомашина шаҳрвандонро ба ташвиш гузошта ба мақомоти милитсия муроҷиат намуданд. дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ ду дар ноҳияи Сино ҳамчун гумонбар дар содир намудани силсила ҷиноятҳои дуздӣ Шаҳрванд Қосимов Алишер соли таваллудаш 1996 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе кӯчаи Испечак ки қаблан ду маротиба бо ҷурми дуздӣ суд шудааст дастгир карда шуд. зимини пешбурди корҳои оперативию тафтишотӣ муайян карда шуд ки гумонбаршаванда Қосимов Алишер танҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиёда аз 100 автомашинаи шаҳрвандонро мавриди ҳадафи ҷиноятии худ қарор дода ба ҳар кадоме аз ҷабридагон аз 1000 то 25000 сомонӣ зарар расонидааст. аз ҷумла номбурда санаи 19 январи соли ҷорӣ тахминан соати 6 субҳ ҳангоми дар кӯчаи Нусратулло Махсум қарор доштанд ба воситаи мур ва тобак шишаи қафои автомашинаи тамғаи BMW-ро шикаста аз дохили бағоҷаш 20000 сомонӣ пули нақдро тасарруф намудааст. ҳамзамон номбурда бо шикастани тиреза ба соҳибмулк зарари техникӣ низ расонидааст. Савда дар атёка додастам омадам ки чиканесам шикастам тирезаро омадам 20000 сомон хилам чӣ мекардам мегирифтам дар телефонам истифода мекардам. инчунин номбурда санаи 12 январи соли ҷорӣ дар кӯчаи Асадулло Ғуломов бо шикастани тирезаи паҳлӯи автомашинаи тамғаи Toyota Camry ки ба шаҳрванд Ҳабибзода Умед тааллуқ дорад аз дохилаш 3 адад телефони мобилиро тасарруф намуда аз ҷои ҳодиса ғайб задааст ки дар умум ба ҷабрдида 4200 сомонӣ зарар расонидааст. Шаб дар сарам шапкаи сиёҳ наморники сиёҳ омадам ман пеш Camry ду тиреза шаб тарафи атёка шикастаму тела кардамш ба ҳар ду дастум шикасти дур омадам дуруни автомашина гуфтам 5000 сомон дар дуруни мошин гирифтам омадам боям автомашина дигара боам хеле чикардам. айни замон нисбати гумонбаршаванда Қосимов Алишер тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда ӯ дар ҳабси пешакӣ қарор дорад ва барои муайян намудани дигар ҳолатҳои ҷиноятии номбурда коркардҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ҷараён доранд.